мулоҳизаи муассирро омӯзед. Ақл табиатан як мошинро пеши назар меорад, ки ҳар лаҳза аз як ҷо ба ҷои дигар ҳаракат мекунад, мисли маймун меҷаҳад. Агар шумо хоҳед ки чизи муҳимро ба даст оред, тарбия кардани ақли худро ёд гиред. мулоҳиза дар тӯли 20 дақиқаи субҳ ва 20 дақиқаи шом ба шумо натиҷаҳои аҷиб мебахшад, агар шумо онро 6 моҳ мунтазам анҷом диҳед. ҳакимони шарқ дар тӯли беш аз 5000 сол манфиатҳои зиёди мулоҳизаро тарғиб мекарданд. ором буданро омӯзед. одам ба ҳисоби миёна камтар аз 30 дақиқаи худро дар як моҳ сарфи оромии комил мекардааст. дар як рӯз ҳадди ақал 10 дақиқа хомӯш нишаста ва аз он лаззат бурданро омӯзед. танҳо дар бораи он фикр кунед, ки барои шумо дар зиндагӣ чӣ чиз муҳим аст. мақсади худро инъикос кунед. дар ин кор хомӯшӣ ба шумо кӯмак мекунад. иродаи худро такмил диҳед. ҳоло бароятон чанд идея пешниҳод мекунем, ки метавонад иродаи шуморо мустаҳкам ва шахси қавитар шавед. нагузоред ки ақли шумо мисли варақ дар бод алвонҷ занад. агар шумо коре мекунед, дар бораи чизи дигар фикр накунед. вақте ки шумо ба кор меравед, қадамҳои худро аз хона ба идора ҳисоб кунед. ин осон нест, аммо ақли шумо ба зудӣ дарк хоҳад кард, ки шумо онро назорат мекунед, на баръакс. ақли шумо бояд дар ниҳоят ба мисли оташи шамъ ором бошад. ақл ба мушаки бадан монанд аст. аввал лозим аст, ки ӯро таълим диҳед ва танҳо пас ӯро ба пеш тела диҳед, то тавонотар шавад. ин метавонад дар аввал дардовар бошад, аммо беҳбудӣ бешубҳа хоҳад омад ва ба хислати шумо таъсири мусбат мерасонад. вақте гуруснает, то хӯроки навбатии худ 1 соат мунтазир шавед. вақте ки шумо дар иҷрои як вазифаи сангин кор мекунед ва ақлатон шуморо маҷбур мекунад, ки аз ин кор каме дур шавед, масалан ба суҳбат машғул шавед, ин хоҳишро боз доред. исаак ньютон, яке аз бузургтарин физикҳо, боре гуфта буд: агар ман ба мардум ягон фоидае оварда бошам, ин танҳо тавассути тафаккури сабр аст. ньютон қобилияти шигифтангези нишастан ва дар муддати тӯлонӣ фикр карданро доштааст. вақте ки ӯ тавонист ин корро дар худаш инкишоф диҳад, пас шумо низ метавонед. камтар ҳарф занед. қоидаи 60-40-ро истифода кунед. 60% вақтро гӯш кунед ва на бештар аз 40% гап занед. ин на танҳо шуморо маъруфтар хоҳад кард, балки шумо ҳикматҳои зиёдеро меомӯзед, зеро ҳар касе, ки мо ҳар рӯз вомехӯрем, метавонад ба мо чизе омӯзонад. одати худро барои ғайбат ва ё доварӣ кардани касе, ки гумон мекунед хато кардааст, маҳдуд намоед. шикоятро баҳс кунед ва худро ба шахси хушхӯю пурқувват ва тавоно табдил диҳед. ба ин минвол метавонед ба одамони дигар таъсири бузург расонед. вақте ки фикри манфӣ дар зеҳни шумо пайдо мешавад, онро фавран ба фикри мусбат иваз намоед. мусбат нисбат ба манфӣ ҳамеша бартарӣ дорад ва зеҳни шумо бояд ба он одат кунад.